дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бинои иловагии маркази клиникавии эндокринологии вилояти суғд бунёд ва ба истифода дода мешавад. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода ба сохтмони бинои иловагӣ санги асос гузошта дар суҳбат бо кормандони соҳаи тиб изҳор дошт, ки бинои нав барои 120 кат бо тамоми шароит ба истифода дода хоҳад шуд. фароҳамсозии шароити мусоид барои табибон имкон медиҳад, ки қабулу ташхис ва табобати беморонро дар сатҳи баланд ба роҳ монда дар таъмини солимии ҷомеа пеш аз пеш саҳмгузорӣ намоянд. иншооти мазкур аз 6 ошона иборат хоҳад шуд. он бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд сохта шуда, роҳбарияти вилоят ба сохтмончиён ҷиҳати бо сифати баланд ба охир расондани корҳо тавсеҳа дод. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳотӣ Фароб дида намуда, нахуст бо кору бори кишоварзон шинос шуд. соли равон хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ ва кооперативҳои истеҳсолии тиҷоратӣ ба майдони беш аз 90 гектар картошка шиноиданд ва ҳоло парвариши он хуб ба роҳ монда шудааст. зимнан иқлими Фароб ба парвариши ин зироат мусоид аст ва деҳқонон аз он ҳосили хуб мегиранд. ба ҳамин хотир саҳмдорони кооперативи истеҳсолии тиҷоратии Ғелониён ба истеҳсоли тухмии картошка машғул ҳастанд. дар Фароб боғдорӣ ҳам рушд кардааст ва майдони он беш аз 140 гектарро ташкил медиҳад. аз ҷумла дар кооперативи истеҳсоли тиҷоратии Ғелониён дар қитъаи алоҳида беш аз 40 навъи дарахтони мева ва ангурро, ки аз дигар минтақаҳои мамлакат ва хориҷи кишвар оварданд, парвариш мекунанд ва аз он ҳосили хуб ҳам мегиранд. дар қисмати заминҳои лалмӣ, ки беш аз 1700 гектарро ташкил медиҳад, чун анъана кишоварзон гандуму ҷав, нахӯд ва юнучқаи лалмӣ парвариш менамоянд ва он манбаи хӯроки чорво низ аст. ҳоло кишоварзони деҳаи Фароб ба парвариши картошка, гандуму нахӯд ва дигар зироат нигоҳубини бохҳои мева ва ҷамъоварии хӯроки чорво, ки имсол хуб рӯидааст, машғуланд ва бо рӯиндани ҳосили фаровон ба беҳдошти сатҳи рӯзгорашон замина мегузоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни бозид аз ҷамоати деҳоти Фароб бо сокинони деҳа мулоқот анҷом дод. дар суҳбат таваҷҷӯҳи фаъолон ва сокинони деҳа ба муҳтавои қонунҳо дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯтак, дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар таҳрири нав қабул шуданд, муҷозоте, ки барои нақси ин қонунҳо муқаррар шудааст, иштироки фаъолона дар ободу зебо ва тозаю озода намудани деҳа, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, бунёди иншооте, ки ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии кишвар пешбинӣ шуданд, ба таҳсил ба коллеҷу донишгоҳҳо ҷалб намудани духтарон, пешгирӣ аз гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб карда шуд. зимни мулоқот ба саволу дархост ва пешниҳодҳои сокинони деҳа посух дода, масъулон барои баррасӣ ва ҳалли қонунии онҳо муваззаф карда шуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Фароб бо афсарону сарбозони дидбонгоҳи сарҳадӣ, ки инҷо воқеъ аст, мулоқот кард. дар суҳбат ба онҳо сиёсати сулҳҷӯёнаи ҳукумати кишвар шарҳ дода, даъват карда шуд, ки барои ҳифзи марзу буми ватан содиқона хизмат карда, оинномаҳои ҳарбиро қатъиян риоя намоянд. ба сарҳадбонон дар дидбонгоҳ барои хидмати шоиста ҳамаи шароити зарурӣ муҳайё карда, аз ҷумла ба миқдори зарурӣ маводи хӯрока низ захира шудааст. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.
дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои бартараф намудани оқибати боришоти пуршиддат ва селҳои моҳи июл тадбирҳои амалӣ меандешад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ Лоиқшералӣ аз сои селеравии мазор ки бар асари сел аз сангу шахал пур шудааст, заминҳои кишт ва боғҳои ду тарафи он ки зери лою гил монданд дида намуда, бо сокинони деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ ва боғчаи ҷамоати деҳоти Шинг суҳбат намуда аз деҳаҳои мазор ва баҳор ки аз сел зиёд диданд боздид кард. дар суҳбат бо сокинон таъкид шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои бартараф намудани оқибати офати табиӣ, тоза намудани соҳаҳои селирав тадбирҳои амалӣ меандешад. бо супориши пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, инчунин бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, дастгирии соҳибкорон ва сокинони деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ кашидани хатти оби полезӣ аз мавзеи Дупула то канори деҳа идома дорад. зимни боздиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода гуфта шуд ки дар пойгоҳи обкашии Дупула бо ин мақсад насоси замонавӣ насб шуда, ҳоло қубурҳо насб карда мешаванд. бо анҷоми ин корҳо ҳолати беш аз 200 гектар заминҳои кишт ва боғу тогзори хоҷагиҳои деҳқонии канори деҳа ки ба сабаби норасои об амалан аз гардиши кишоварзӣ берун шуданд, бо оби полезӣ таъмин карда мешавад. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Лоиқшералӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолон ва сокинони ин ҷамоат мулоқот намуд. зимни шунидани гузориши раиси ҷамоати деҳот дар бораи вазъи корҳо гуфта шуд ки мақомоти маҳаллӣ ба ташаббусҳои сокинон ва соҳибкорон ҷиҳати мумфарш намудани роҳи деҳаи Варзиканда, идомаи сохтмони Кӯдакистон дар деҳаи Навобод ва дигар ободкориҳо баҳои баланд медиҳад. инчунин таъкид шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар ҳамкорӣ бо фаъолон барои бартараф намудани оқибати сел ки ба деҳаи Мазор, хатти оби нӯшокӣ деҳаи Баҳор, заминҳои кишт ва боғҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ хисорот ворид кардааст, барқарор намудани манзилҳои истиқоматии зиёндида ва роҳҳои ҳудуди ин деҳаҳо, тоза намудани сои селерави Мазор тадбирҳои амалӣ меандешад. дар мулоқот ба саволу дархости иштирокчиён посух гуфта, ҳамчунин таваҷҷӯҳи онҳо ба риояи муқаррароти қонунҳо дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, иштироки фаъолона дар ободу зебо ва тозаю озода намудани маҳаллии зист, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, бунёди иншооте ки ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуданд, пешгирӣ аз гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ҷалб карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.